ассалому алайкум бародарои азиз. Созен хубем бародаро. Ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем ки пешкаши шумо мекунем. Мошино аз шаҳр ноҳияи кишваранд, нархҳои дастрасанд. боварӣ дорум бародар, мошини дилхоҳ тамиёвӣ. Просто навора то охира тамошо кун, дастгирии моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. дӯстон ки дар ҳар як навор моро дастгирӣ мекунем, зиндаву сарбаланд бошен. гапа зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 158 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро, Mercedes-Benz V201 соли барориш 1992, кузофи седан, ранг боша сурх, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хубай мега, акклиматори нав дора, кузофиш задагӣ пусидагӣ надора, коробкаш беҳтаринай, 1 сола пурра ҳуҷҷат дора, салони мошин беҳтаринай, пешгаш кор мекуна, хулоса камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорам мошини мо дар шаҳри Ҳисор бародаро ва нархша боша гуфтеса и бародар 22000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 138000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем. мошин алиширам ҳастай, вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳаст Nissan Sefiro соли барориш 1998, кузофи седан, ранг боша серебристӣ, мотор DV0, сӯзишворӣ боша бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, баллонҳои нав дорад, акклиматор нав, мотор, коробка 100%, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтеса и бародар 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 176000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем, алишам мешавад ба ягон Nissan Maxima секуба боша гуфта болои сум медиҳам. марҳамат гуфтаи вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан шумо ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти бештар айхиди бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст бародаро, Volkswagen Caddy соли барориш 1997, кузофи фургон, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, гуфтаи камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Хуҷанд бародаро ва нархша боша гуфтесаи бародар 32000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 202000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, савдо мешавад фақат дар пеши мошин. гуфтаи илтимос беҳуда занг назанед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1994, кузофи хетчбек, ранг боша сурх, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллону дискаи нав дорад, хадавоиш навай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар бародаро ва нархша боша гуфтесай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 157000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро, ВАЗ 2101 соли барориш 1986, кузофи седан, ранг боша золотистӣ, мотор 1.3 сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега, мотор, коробка, хадавои 100%, кузовшам зурай, тозай, варитиш нестай гуфтай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи Конибодон бародаро ва нархша боша гуфтеса и бародар 4500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 28000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
шашум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1994 кузуфи седан рангбоша серебристӣ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензинай коробкаш механика мошин гуфтаи састияниши зурай мотор дуд намекунад хадавоиш тӯбча мошин камгаштагай сроки техасмотораш то 10-10 2022 ҳастай танировкаш бошад то 16-03-2022 ҳастай хулоса мошини гуфтаи камбудӣ надорад срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошини мо дар шаҳри Исфара бародаров ва нақша боша гуфтесаи бародар 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 157 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти иловагира ай хиди бародар дарёфт кунед харидори аниқ гуфта фақат занг бизана илтимос ҳафтум мошини фурӯшии мо ҳаст Chevrolet Lacetti соли барориш 2008 сол дар кузуфи седан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка автомат мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад срочна фурӯхта мешавад гуфта пулдаркораи қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаров ва нақша боша гуфтесаи бародар 29 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 183 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем беҳуда занг назанем гуфта фақат харидори аниқ занг зана марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай хиди бародар дарёфт кунед ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳаст Daewoo Nexia соли барориш 1995 кузуфи седан ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин 100% навай краска гуфтай бировардаги меша ҳамаш навай салон тозай мошина гуфтай агар хариди раҳмат мегӯй срочна мефурӯшем гуфтай сум дар кура қарор дора мошини мо дар шаҳри Бохтар ба нақша боша ми бародар гуфтеса 18 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 113 000 рубл бародару харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунем алиша мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо наҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Hyundai Sonata соли барориш 2011 сол дар кузуфи седан ранг боша сафед объём мотор боша DV4 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка автомат мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора хадавои 100% 4 баллони нав дора салон кожни техасмоторша нав кардагем ягон камбудӣ дард надора срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошини мо бародаро дар ноҳияи Қабодиён ва нақша боша гуфтеса и бародар 95 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 599 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мекунем марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти бештара ай хиди бародар дарёфт кунед мегзарем ба эълони даҳум бародару Opel Vectra аз соли барориш 1994 дар кузуфи седан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мотор расход надорад баллонош нав документош нав кардагем гази бензинош 100% кор мекунад фарсункоша алиш кардагем нав ягон дард надорад срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошини мо дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаров ва нарша боша гуфтеса и бародар 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешава 157 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем алишам мешава ба ягон караван ё ки сидан вариантҳо боша гуфтай пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1996 кузуфи седан объём мотор боша DV0 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мегӯяи бародар документҳо 1 сола акклиматор нав мотор хадавой коробка соз фақат ами бамперош гуфтай хароштагиай кондитсионерш кор мекунад гази евро 4 дора баллонои ақибаш навай пешаш нормалияй срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошини мо дар шаҳри Ваҳдат бародаров ва нақша боша гуфтеса и бародар 33 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 208 000 рубл харидори аниқ боша гуфта арзонам мекунем алишам мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо
12 мошини фурӯши мо ҳаст бародаро. BMW 5 серия S соли барори 1698 дар кузуфи седан, ранг бошад серебристи, объем мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ягон камбудӣ надорад, фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ. срӯж нафрӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри хуҷанд бародаро ва нархша боша гуфтеса и бародар 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 220 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем, алишам мешавад. марҳамат бародаро, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран даст занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. мисли ҳар вақта дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда бародаро худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.